тавре қаблан амидховар хабар дода буд дар Ӯзбекистон 20 кӯдак аз истеъмоли даво барои бемориҳои роҳҳои нафас ки истеҳсоли ширкати Марио Биотечи Ҳиндустон аст фавтидаанд. бино ба иттилои хадамоти матбуоти вазорати тандурустӣ, дар натиҷаи истеъмоли маҳлули Док-1 Макс аз 21 кӯдаке ки ба бемории шадиди роҳи нафас гирифтор шудаанд 19 нафар фавтидаанд. ҳуҷҷатҳои ҷамъоваришуда ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супорида шуд, омадааст дар иттилоия. қаблан гуфта мешуд ки беш аз 200 кӯдаки то 5 сола дар Гамбия ва Индонезия баъд аз истеъмоли ин даво ки дар таркибаш этилен гликол низ ошкор шудааст фавтида буданд. дар доираи парвандаи ҷиноии марги наздик ба 20 кӯдак аз ин дору дар Ӯзбекистон 4 нафар боздошт шуданд. дар ин бора рӯзи 6 январ хадамоти амнияти Ӯзбекистон иттилоъ дод. 2 нафар аз боздоштшудаҳо кормандони маркази илмии стандартсозии доруи Ӯзбекистон ҳастанд. онҳоро ба вайрон кардани талабот ҳангоми озмоиши доруи Док-1 Макс гумонбар мекунанд. 2 нафари дигар кормандони ширкати Қура Макс Медикал ҳастанд. ин ширкат аз Ҳиндустон ба Ӯзбекистон доруи Док-1 Максро ворид мекард. баъди ки дар Ӯзбекистон 20 кӯдак аз истеъмоли ин дору фавтиданд, фурӯши дору дар Ӯзбекистон ва чанд кишвари дигари Осиёи Миёна аз ҷумла Тоҷикистон манъ карда шуд. марги 20 кӯдак интиқоди зиёдро дар дохили Ӯзбекистон ба миён овард. президенти ин кишвар Шавкат Мирзиёев роҳбари Оҷонсии рушди саноати дорусозиро аз вазифааш барканор кард. тибқи санҷиши ибтидоӣ маълум гардид ки дар таркиби доруи Док-1 Макс гликоли заҳрноки этиленӣ истифода шудааст.